آواز مرغ کو. мақомот аз боздошту ҳабси 5 блогер хабар доданд ки ба гуфтаи онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ рафтори бадахлоқона мекарданд. полиси душанбе бо нашри як барномаи видеоӣ гуфт ки ин блогерон дар пахшҳои зинда дар сафҳаҳои худ дашномҳои қабеҳ ва рафтори берун аз одоб мекарданд. миёни блогерони боздоштшуда як нафарашон зан аст. боздоштшудаҳо дар навори мақомот аз кори худ изҳори пушаймонӣ карданд. аммо маълум нест ин навор таҳти чӣ шароит сабт шудааст. бо қарори додгоҳ 4 нафари онҳо 12 шабона рӯз ҳабс ва 1 нафар ҷарима шуданд. чанд рӯз пеш нашри наворе ки 1 нафар ба мурғ тақлид мекунад дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳси корбаронро ба миён оварда буд. бори аввал нест ки мақомот аз муҷозоти блогерон хабар медиҳанд. бархе аз блогерон дар гузашта ин ҷазоҳоро беасос номида, бархе дигар гуноҳи эълоншударо ба гардан гирифтаанд. ба гуфтаи мақомот блогерон барои зиёд шудани тамошобинону обуначиён ва манфиати молӣ гирифтан чунин корҳоро мекунанд. масъулони кумитаи андоз аввали имсол гуфта буданд блогерони тоҷик дар соли 2025 12,8 миллион сомонӣ ё 1,3 миллион доллар даромад гирифта аз он ба буҷаи давлат андоз супурданд.